ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. чун ассалому алайкум ки гуфтем, саломатии шуморо хоҳон ҳастем. рӯзе муҳаммад иқболи лоҳурӣ вақте ки варақ мезад аз мавлоно, дар як порчаи шеърӣ дар монд ки бениҳоят як илҳомаш як намедонам аз худ берун шуду доду фиғон кард. дар аврупо буд. ҳамсояш ҳайрон шуд ки ин чӣ садо аст, гӯён фаромад. дари иқболро бикӯбид. вақте дарро боз кард, гуфт ки ба хайр аст. садо баланд кардиву гуфт ман китоб хондам, аммо дар як порчаи шеърӣ дар мондам ки ин қадар маро ба ваҷ овард, ин қадар ба он кайфият ки ногаҳ тасодуф садоям баланд шуд. гуфт чӣ гуна байт? дӯст дорад ёр ин ошуфтагӣ, кӯшиши беҳуда беҳ аз хуфтагӣ. ҳамин аксарияти мо чӣ қадар менолем дар зиндагӣ, хело зиёд аст. ҳамин атроф мебинем, ҳама ҳамин барои ҳар як чиз шикоятҳо меноланд дар зиндагии дигар. аммо ба ин порчаи шеъриаш мегӯяд ки мавлоно ҳамин вақте ки шуруъ ба як кори дигар карди, ҳаракат карди, ҳамон беҳ аст. ҳатто мегӯяд назар ба оне ки почак болои почак нишаста. хело зиёд астанд дар зиндагиам. занҳои бечорашон чӣ қадар заҳмат мекунанд, почак болои почак хоб астанд, телевизор тамошо карда. вақте ки мепурсем шумо мегӯяд зир кори хуб нест. кӯшиш кунед ки зиндагиро бо муҳаббат нигоҳ кунед, ошиқона. барои чӣ ҳарф аз ошиқонаву бо муҳаббат ба зиндагӣ рӯи гарм? худи ҳозир як дӯстамон омода ҳастанд ки як ҳикоя, як қиссаи хуберо аз мавлоно барои шумо тақдим кунанд ва гумон мекунам ки ҳамон порча худаш дигар ба шумо мефаҳмонад атрофи чӣ суҳбат кардем ва чӣ хостем ки ба шумо бигӯем. ҷавоне ошиқи духтаре. аммо фарқ ин буд ки духтар он тарафи дарё зиндагӣ мекард, ҷавон ин тарафи дарё. ӯ барои ин ки ба дидори маъшуқ расад ҳеҷ чизеро дареғ намедошт. ҳар шаб аз ин дарёи хурӯшон убур мекарду мегузашт ба дидори маъшуқааш. ин кор солҳо идома кард. ҳамеша ӯро мегуфтанд ин коратро накун ки рӯзе ғарқ мешавӣ. аммо баъд аз гузашти чандин вақт, як шаб вақте ки ҷавон ба дидори маъшуқ омад, ба маъшуқаш нигоҳ карду гуфт: азизам, чаро ту дар рӯят захме дорӣ? пайи захме ҳаст. духтар тааҷҷуб кард, гуфт ки ин захм ҳамеша буд, ин дар вақти кӯдакиам буд. ҷавон гуфт: ман бори аввал инро мебинам. духтар тааҷҷуб кард. вақте ки андак суҳбат карданд, боз ҷавон пурсид ки барои чӣ дандони пешат шикастааст. духтар боз ҳам гуфт ки ман дар овони кӯдакӣ афтида будаму дандонҳоям шикаста буданд ва ин нишонии ҳамон давр аст. чӣ хел шуд ки ту инро тоза мебинӣ? ҷавон боз ҳам гуфт ки ман инро нав дидам. хулоса чандин эрод мегирифту ба ҷавон. духтар ҳам ҳамон посухро медод ки ин қаблан буд. хулас онҳо зиёд нишастанд. вақти баргаштани ҷавон расиду ҷавон дигар хайрухуш кард. маъшуқаш гуфт: азизам, биё имрӯз нарав. ҷавон гуфт: барои чӣ? гуфт: ғарқ мешавӣ. ҷавон гуфт: на, ман қаблан меомадам, оби дарё аз ин ҳам шухтар буд. ғарқ ки нашудам. ҳоло об кам аст, ман ғарқ намешавам. духтар гуфт: дуруст мегӯӣ. ту қаблан ғарқ нашудӣ ба хотири ин буд ки ту ошиқ будӣ. аммо ту имрӯз ба хотири ҳавас назди ман омадӣ. агар ошиқ мебудӣ, камбудҳои маро намедидӣ мисли пештара. имрӯз ки ба хотири ҳавас омадӣ, камбудҳои маро дидӣ. ҷавон гӯш накард. аз дарё хост вақте ки убур кунад, ғарқ шуду ба ҳалокат расид. мавлоно мехоҳад гӯяд: ишқ қудрате дорад ки тамоми нохубиҳоро барои мо хуб ҷилва диҳад. агар мо ба зиндагӣ нигоҳи ошиқона дошта бошем, ҳеҷ вақт камбуд намебинем. ҳеҷ вақт аз камбудиҳои зиндагӣ наменолем. ҳеҷ вақт шиква намекунем. чун ишқу муҳаббат ин хосиятро дорад ки тамоми камбудҳоро хубӣ карда ба мо нишон диҳад. аммо дар акси ҳол, агар мо ба зиндагӣ бо як нигоҳи ҳавасомез нигоҳ кунем, бидуни ишқ нигоҳ кунем, ҳатто хубиҳоро бадӣ мебинем.
حتی نعمتها را ما دیگر دیده نمیتوانیم. آن وقت است که ما همیشه از زندگی مینالیم و شکوه میکنیم. امیدواریم هممون به زندگی یک نگاهی داشته باشیم عاشقانه که همیشه مملو از خوبی ها و زیبایی ها باشد. خدا نگهدار هر یکی شما دوستانم. خیر.